شاه MC فیت فرخجانی نورعلی ببافو ریکاردز ҳаёти ман мисли зиндонай рӯи варақ ашком резонай заи ман нест то қама мондам фақат дар пушташ нолидам хондам кабинкай торик микрофон пешам доду фарёд ки кини гӯшам ҳаёти мара заи ма сухти аймати нара гуфтам ту рафти қати умр долга намерай рӯзе мефаҳмӣ у вақт ба дерай ёддори зай рӯзои пеша чӣ хе будем мо бету намеша мегуфти неки ҳамаш дурӯғ буд баъде ки рафти хона курдуд буд имрӯз ма бету дунё берангай ту дил надорӣ дай сангай ашки мадрах номус надорӣ ҳаёт ма сухтӣ чӣ мақсад дорӣ бугӯ ту мада ки ма ором шам назанам ҳичӣ мехом ишор шам ма ёд кардам ҳишёрӣ ма ёд кардам рӯзои хирсандӣ ма алка гордам бадам намонда гурдам пад сарам кишти барот ма мурдам дил ба ту додам вале кори хато кардам надонистам ки ту ханҷар мезани ба дили сардам дунёи ман торик аст бе ту будан намехоҳам дунёи ту рангин аст фаромӯш кардӣ медонам раҳм нест ту да як зарра ту даст ба дасти қатиштивара суратота дидам қатиши дае плокт партофтагиши айма баҷоки неки ма дидам шави ховумда да хоҳам дидам дастша сарте ҳаром на қабша крем да ҳолаш одами барша дили ма гирён охирон ҳарфум баъди уқа кор наё тарафым кади ту дафм лезва да дастлай баридам хунши драгои даст ма ҳама хушоши дил ёд дора сефи дили ма коти ту дора ту бугу чикнам ба и қадар дрост бугу мада нагу ки карда ки дига нестам ма давно мурдам се сол осон нест ки ғамта хурдам ту мара чорни кади дар телет мада маъқул буд пеши нафелет рӯзе ба қадрам мераси зай ҳаму вақтрам чорни хай дунёи ман